мақомоти маҳаллӣ дар Бадахшон зиёни заминларзаи 7 декабр дар ноҳияи Рӯшонро беш аз 24 миллион сомонӣ ҳисоб карданд. Ин маблағ ҳанӯз ҳисоби пешакӣ буда дар маҷмӯъ зарареро ки ба манзилҳо, бонгоҳҳои тиббӣ, мактабу муассисаҳои фарҳангиву давлатӣ, роҳҳои мошингарду пулҳои тахрибшудаи чанд деҳаи ноҳия расидааст, дар бар мегирад. Додхудо Сайнаков, раҳбари дастгоҳи ноҳияи Рӯшон, дар суҳбат бо хабарнигорони маҳаллӣ гуфтааст, ки дар пайи заминларзаи шадиди рӯзи 7 декабр қисмати зиёди манзилҳои истиқоматии сокинони деҳоти Ғуддара, Нисур, Рухч тахриб шуда, ҳамчунин дар маркази ноҳия низ деҳоти Дерзуд, Баррӯшон, Дерӯшон ва Вамд хонаҳои мардум зиён диданд. Дар маҷмӯъ дар қаламрави ноҳия беш аз 200 манзил комилан хароб ва 832 хонаи дигар қисман хароб шуданд. Маҳмадалӣ Бахтиёров, хабарнигори маҳаллӣ аз ноҳияи Рӯшон, рӯзи якшанбеи 13 декабр дар суҳбат бо Радиои Озодӣ гуфт: همش در نظر دارد. این همین ضرر بدلم کمی میکنند. انا دو همه نوعیه اولی با حساب نگرفتم. همه خونه رو به حساب گیرن اگر اوغل اسقاطی ин мусоҳиби мо афзуд чанд рӯз ба ин ҷониб чархболҳо мардуми осебдидаи ҷамоати Бартангро ба маркази ноҳия интиқол медиҳанд. Нахустин гурӯҳҳои зарардида дар мактаб интернати Рӯшон ҷой карда шуданд. То имрӯз бо кӯмаки сокинони Рӯшон барои мардуми Бартанг ҷиҳозу маводҳои зарурӣ барои рӯзгор ҷамъоварӣ шудааст. Ҳамчунин ба гуфтаи Маҳмадалӣ Бахтиёров, осебдидагон аз ҳукумати кишвар ҳамчун кӯмак маводи хӯрокворӣ ва сӯхт дарёфт карданд. Нилуфар Асламшоева, масъули дафтари матбуоти ҳукумати вилояти Бадахшон, рӯзи якшанбеи 13 декабр дар суҳбат бо Радиои Озодӣ гуфт: танҳо дирӯз 142 нафар сокинони ҷамоати Бартанг тариқи ду чархболи Вазорати мудофиа ва Тоҷик Айр бо дастури нахуст-вазир Қоҳии Расулзода ба маркази ноҳияи Рӯшон интиқол дода шуданд. از حدود ناحیه روشن دیگر ناحیه نبردن. چند هوا با معاون سروزیر محترم وزیر ابراهیم رفتیم، از حال همش خبر گرفتیم و دین خود محترم سروزیر خواهی رسولزاده مردم قطعی صحبت کردند و گفتند که در عرفه سال نو باز برای کودکان تحفه های سال نوی میاد از جانب جناب عالی. خانم Асламшоева афзуд дирӯз Азим Иброҳим, муовини нахуст-вазири Тоҷикистон, ҷаласаи ситодро баргузор кард ва ба масъули кумитаи ҳолатҳои изтирорӣ супориш дод, ки то бегоҳи имрӯз ҳисоби аниқи хисороти расидаро аз заминларза пешниҳод намоянд. Нилуфар Асламшоева ҳамчунин гуфт, тибқи маълумоти онҳо имрӯз 190 нафар осебдидагони дигар интизори интиқол ба ҷои амн ҳастанд. Куш додани хонаводаҳои осебдида аз Бартанг дар ҳолест, ки аксари сокинони бесарпаноҳмондаи ин минтақа намехоҳанд зодгоҳ ва молу чорвои худро гузошта барои зиндагӣ ба ҷои дигар раванд. Аммо ҳайати ҳукуматӣ дар мулоқот бо осебдидагони заминларзаи Бартанг тақозо карданд, ки барои бехатарии худи онҳо ва зимистонгузаронӣ муваққатан ба минтақаҳои амн кӯч банданд. Онҳо ваъда доданд, ки бо гармтар шудани ҳаво масъалаи сарнавишташон барои зиндагӣ дар зодгоҳ баррасӣ хоҳад шуд. Рӯзи 7 декабр як заминларзаи шадид Тоҷикистонро такон дод. Ба иттилои маркази зилзилашиносии Тоҷикистон, маҳалли вуқӯи ин заминларза дар наздикии Мурғоб буда, нерӯяш ба 7-8 дараҷа мерасид. Мақомоти Тоҷикистон гуфтанд, бино ба ҳисобҳои пешакӣ дар пайи ин заминларза ҳудуди 700 хонаи сокинон тахриб шуда, 2 нафар ҳалок ва 10 тани дигар ҷароҳатҳои гуногун бардоштанд. Шаҳлои Гулхоҷа, Радиои Озодӣ, Душанбе.